ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз мехоҳам баҳри шумо як қиссаи хоҳарака пешниҳод кунам. ин қисса гирифта шуд аз канали ютуби Шаҳлои Наҷмиддин. салом хоҳари азиз, Шаҳлобону. ман номаҳои хонандаҳоро гаштаву баргашта мехонаму мебинам, ки дар ин дунё зоғе бедоғе набудааст. ман як зани танҳои бефарзандам. бо шавҳарам муддати 19 сол хушу хурсандона зиндагӣ кардем. чашм кушодаму ман шавҳарамро дидам. ба тамоми беморхонаҳои дохил ва хориҷи кишвар рафтем, аммо аз ман фарзанд намешудааст. айб дар ман будааст. давраи дар синфи нуҳум хонданам ба садамаи автомобилӣ оилавӣ дучор шудаму ҳамон вақт ман осеби сутунмӯҳра дида будам. духтурон гуфтанд, ки айби ҳамон садама аст. ман бефарзанд мондам. шавҳарам баъди 19 соли зиндагӣ якбора аз ман чизе напурсида маро талоқ дод. рости гап, аввал маро бо фиреб хонаи падарам бурду, баъд сипас 3 рӯз пас омада дар дами дарвоза дар шоҳидии падари пирам ман туро 3 талоқ кардам гуфт. бовар мекунед? ман мисли кӯдак дар рӯи хоки сард нишаста зор зор гиристам. зориаш кардам, ки майлаш барои фарзанд зан гирад, аммо маро напартояд. хизматгори хонааш мешавам, фақат ки маро аз худ ҷудо насозад. аммо 3 талоқ карду рафт. ҳафтаи дигараш хабар омад. ки ӯ бо тӯю тамошо зан овардааст. ман сӯхтаму сохтам. шаби дароз рӯи кати ҳавлиямон худро партофта мисли мотамзадаҳо гиристам. акнун ба дарди бефарзандӣ, бевафоии ин марди дӯстдоштаам зам гардид. ман охир шавҳарамро сахт дӯст медоштам. баъди 1 сол занаш писар таваллуд кард. ман аз хурсандӣ ба камбағалон садақа додам. барои азизи дилам як ҷомаи зардӯзӣ духта фиристодам. аммо собиқ шавҳарам ин ҷомаро гашта ба дасти хоҳараш фиристоду таъин кардааст, ки дигар ӯро суроғ накунам. бовар мекунед? ман ҳар субҳи солеҳон ба маҳаллаи шавҳарам зиндагӣ мекардагӣ мераваму аз дур рафтани шавҳарамро ба кор нигоҳ мекунам. ӯро ҳамсари наваш бо буса гусел мекунад. давраи зиндагии ширинам ба ёдам меояд. ба кӯдакон нигариста дилакам хун мешавад. дарди зани бефарзандро танҳо одами дилсӯхта медонаду халос. орзу доштам, ки боре рӯи дастонам кӯдаке ғел занаду гирья кунад. ҳар шаб дар намози шаб аз худои таоло зорӣ мекунам, ки бароям як кӯдаки ятимере зудтар ато кунад. худамро дар рӯйхати навбат барои кӯдакгирӣ мондаам дар ятимхона. аммо мақсади навиштани номаи ман ин аст, ки чаро вақте мардҳо мефаҳманд, ки занашон бефарзанд аст, новобаста аз хизмати тӯлонӣ кардаи онҳо зуд аз пайи ҷудошавӣ мешаванд. вале зан агар фаҳмад, ки айб дар шавҳар аст, ҳеҷ гоҳ рӯ ба ҷудошавӣ намеорад. ман борҳо аз шавҳарам илтиҷо кардам, ки биё аз ятимхона кӯдак гирему зиндагиамонро ба пеш барем.
аммо ӯ ҳеҷ розӣ нашуд. Фақат мегуфт, ки дигар асту ҷигар ҷигар. ҳаёти беҳтаринам бо шавҳарам паси сар шуд. Инак ман танҳову хаста дар кулбаи падар ба ёди он рӯзҳои хуб зиндагӣ дорам. аз мардҳо хоҳиш мекунам, ки занони бефарзандашонро ҳеҷ гоҳ мисли ман дар нимароҳ нагузоранд. ақаллан ӯро зани дуввум кунед. боқӣ худо нигаҳбони шумо. бо эҳтиром, тахминаи дилсӯхта аз шаҳраки ваҳдат.